афзун намудани сатҳи маълумотнокии сокинони мамлакат дар бораи бемориҳои гуногун тариқи гузаронидани чорабиниҳои оммавӣ ба роҳ монда мешавад. Дар ҳамин замина ҷиҳати татбиқи барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва баланд бардоштани сатҳи дониши тиббии аҳолӣ дар мавзӯи пешгирии бемориҳои фишорбаландӣ, диабети қанд ва бемории ишемиявии дил дар шаҳри Турсунзода чорабинӣ доир карда шуд, ки дар он намояндагони марказҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, кормандони касбу кори гуногун, имомхатибон ва раисони маҳаллаҳо иштирок намуданд. Дар чорабинӣ аз тарафи кормандони муассисаи давлатии маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар шаҳри Турсунзода маърузаҳо оиди бемориҳои фишорбаландӣ, диабети қанд ва бемории ишемиявии дил манзури ҳозирин карда шуд. қайд гардид, ки зарурат ва аҳамияти тарзи ҳаёти солимро барои тандурустии миллат ба назар гирифта, ҳукумати ҷумҳурӣ барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026-ро қабул намуд. ҳадафи асосии барнома ин ташаккули муносибати нави шаҳрвандон тавассути принсипҳои тарзи ҳаёти солим, аз ҷумла баланд бардоштани сатҳи маърифати тиббии сокинони мамлакат, тағйири рафтор нисбат ба саломатии хеш, дарки моҳияти тарзи ҳаёти солим, такмили сохтор ва таъсиси заминаи моддию техникии марказҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим ва баланд бардоштани самаранокии кори онҳо мебошад. гуфта шуд, ки омилҳои зиёдшавии баъзе аз бемориҳо бахусус фишорбаландӣ, истеъмоли нодурусти маводи ғизоӣ, камҳаракатӣ, дигаргуншавии обу ҳаво, истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ, пурхӯрӣ ва фарбеҳӣ ба шумор мераванд. инчунин бемориҳои диабети қанд, бемории ишемиявии дил ва дигар бемориҳое ҳастанд, ки ба фишорбаландӣ оварда мерасонанд. барои пешгирии ин бемориҳо ҳар як шахс бояд соли 2 маротиба аз назорати табиб гузарад. нафароне, ки бештар ғизои серавған истеъмол мекунанд, ба фишорбаландии шароёнӣ гирифтор мешаванд. инчунин барои пешгирии ин беморӣ асаби одам бояд доимо ором бошад, бояд машқҳои ҷисмонӣ ва варзишдармониро пайваста ба роҳ монанд. ҳамин тариқ дар рафти чорабинӣ ба хотири баланд бардоштани сатҳи маълумоти тиббии аҳолӣ байни иштирокчиён викторинаҳо баргузор гардида, нафароне, ки ба саволҳо ҷавобҳои мушаххас ва дуруст доданд, соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ гардиданд. барои болидагии хотири иштирокдорон аз ҷониби донишҷӯёни коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода баромаду саҳнаҳои ҷолиб манзури ҳозирин карда шуд.